Салом, ҳамроҳони азиз, як хушхабаре дорам, ки онро мехоҳам ба самъи шумо бирасонам. Инак мо ҳоло дар супермаркети нави Ёвар ҳузур дорем ва ин супермаркет дар рӯбарӯи қуртобхонаи Наврӯзӣ ва назди Гранд Отел дар кӯчаи Мирзо Турсунзода воқеъ аст. Ва тавре ҳамин шумо мебинед, китобҳои Маркази Хирад, ки мо мунташир намудем, дар ин гӯша ҷой дода шудаанд ва шумо метавонед китобҳои моро дар ин супермаркет дастрас намоед. Ва ҳамчунин ба маълумот шумо мерасонам, ки ин супермаркете, ки мо ҳоло дар он ҳузур дорем, бо як навгонӣ нисбати дигар супермаркетҳои Ёвар фарқ мекунад ва он навгониро ҳоло дар пеш ман барои шумо нишон медиҳам. Бо мо бошед. Дар ин гӯшаи супермаркети Ёвар, азизон, шумо метавонед пас аз харидҳоятон омада, қаҳва фармоиш дода, дар фазои ором китобҳои моро мутолиа намоед. Бо Ёвар ва Маркази Хирад бимонед.